ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадя мекунанд. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. чемпиони пешинаи вазни ним вазнини UFC Иржи Прохаска гуфт ки аз муҳориба зидди чемпиони ҳозираи вазни худ Алекс Перейра чӣ интизор аст. рост дига ман каме ҳайрон шудам ки Алекс Перейра барои ин муҳориба розӣ шуд. ман намедонам ки ба ӯ чӣ ваъда доданд ки ӯ ин муҳорибаро қабул кард. шояд ки ба ӯ пули калон ваъда доданд ё ягон чизи дигар. лекин вақте ки UFC ба ман занг зада ин муҳорибаро пешниҳод карданд, онҳо ба ман маблағи хуб пешниҳод карданд. аммо ман ба ин муҳориба розӣ шуда тамоман оиди пул фикр накардам, чунки ин чиз барои ман на он қадар муҳим аст. барои ман асос камарбандро ба Чехия баргардонидан аст. барои ман ин на танҳо имконият аст. ман дар ин муҳориба ғолиб мешам. ман боварӣ дорам ки ӯро шикаст медиҳам ва ман ин корро мекунам. чунин нест ки ман ба муҳориба мебарам ва ба худ ва ғалабаи худ боварӣ надошта бошам, гуфтааст Прохаска. хотиррасон мекунем ки реванш байни Иржи Прохаска ва Алекс Перейра аллакай рӯзи 3 июн баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнири UFC 303 хоҳад шуд. чемпиони пешинаи вазни ним сабук UFC Александр Волкановский бо чемпиони пешинаи вазни сабук Чарлз Оливейра ҷангидан мехоҳад. ман шунидам ки муҳориба байни Топурия ва Холлоуэй аллакай ҳал шудааст. барои ҳамин ман бояд ки бо UFC гуфтушунид гузаронида дидан дар кор ки чӣ гап мешавад. муҳорибаи навбатии худро то охири сол гузаронидан мехоҳам. аз ин зиёд интизор шудан намехоҳам. агар ки то соли оянда ба ман муҳорибаи унвонӣ надиҳанд, пас ба ман ягон муҳорибаи шавқовар дар кор аст, масалан муҳориба зидди Чарлз Оливейра. дигар вариантҳо низ ҳастанд, лекин фикр мекунам ки Чендлер Конорро интизор шудан мехоҳад. Дастин Пори ва Ҷастин Геҷи бошад бо эҳтимоли калон то охири сол баромад кардан намехоҳанд. ана дар вазни ним сабук бошад, пас ягон касе нест ки барои ман шавқовар бошад ё ин ки ман зидди ӯ ҷангидагӣ набошам. онҳо ба ман гуфтанд ки муҳорибаи навбатии ман дар вазни ним сабук муҳорибаи унвонӣ мешавад, гуфтааст Волк. ва дӯстон, агар ки UFC дар ҳақиқат муҳорибаи Топурия ва Холлоуэйро ташкил кунанд, пас Волкановский то охири сол берақиб мемонад. аммо як ҷангвари дигаре ҳаст ки барои Волк шавқовар шуда метавонад, Диего Лопес. агар ки ӯ Брайан Артегаро рӯзи 3 июн дар турнири UFC 303 фавран шикаст дода тавонад ва ба Волкановский визов диҳад, шояд ки Волкановский ин визови ӯро қабул кунад, чунки Диего Лопес хуни нав ва ҷангвари хатарноке ҳаст ки Волкановский ҳоло бо ӯ вохӯрдагӣ нест. мурабии нави Муин Гафуров Ҷон Вуд ғалабаи шогирдашро дар муҳориба зидди Кюнг Хоканг чунин шарҳ дод. миссия иҷро карда шуд. ман бениҳоят сахт фахр мекунам ки Муин Гафуров ба октагон зидди ҷангвари сахти UFC баромад ва дар ин ҷанг ӯ ғалабаи ба боварӣ бо қарори ҳамаи доваро бо ҳисоби 30-27 ба даст овард. барои Муин ин танҳо оғоз аст, навиштааст Вуд. ва дӯстон, бояд гуфт ки Ҷон Вуд мураббии хеле машҳур аст. дар зери дасти ӯ чунин ҷангварони машҳур ба монанди Мераб Двалишвили, Майкл Киеза, чемпионка UFC Вели Жан ва дигар ҷангварони машҳур тамрин карданд. ва акнун варзигари тоҷики мо Муин Гафуров низ дар зери дасти ӯ тамрин карда аввалин ғалабаи худро бо ин мураббӣ дар ташкилоти UFC ба даст овард. ва ин мураббӣ боварӣ дорад ки акнун мо шумо Муин Гафурови навро мебинем. ва дӯстон, дар муҳорибаи гузаштаи Муин мо шумо дар ҳақиқат Муини дигарро дидем. Муини бо сабр, Муине ки бо ақлона меҷангад, Муине ки ҳам дар стойка ва ҳам дар замин истеъдоди худро нишон дода тавонист ва Муине ки аз рӯи нақшаи мураббӣ кор кард. акнун умедвор мешавем ки дар дигар муҳорибаҳо мо ҳамин гуна Муинро мебинем ва чӣ гуна ки мураббии ӯ гуфт, бигзор ки ин танҳо оғози ғалабаҳои ӯ бошад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.